ҳамин гуна назарияе вуҷуд дорад, ки қалби мухлис аз варзишгар дида ҳангоми рақобат зиёдтар кор мекунад ва эҳсосот ҳам ҳамин хел аст. футболбозон, мушзанон ва умуман варзишгарон мақсади аввалин дараҷаашон дар касбашон ин кор кардани маблағ аст. вале мухлис барои лаззат меравад ва аз шикасти нафаре ҳатман ғам мехӯрад. аз ин рӯ мехоҳем беҳтарин хабарҳои имрӯзи варзишро ба беҳтарин мухлисонаш бирасонем. рафтем. аз ҳангомаи асосии Лигаи Чемпионҳои Осиё сар мекунем. дастаи Ал-Насри Криштиану Роналдо аз як дастае аз мусобиқа ба қавле парид, ки нархи кулли бозингарони ҳайати он ҷамъу 35 миллион евроро ташкил медиҳад. дар Ал-Наср фақат як худи Роналдо дар 2.5 сол 500 миллион евро мегирад. хулас дар даври якчорниҳоии мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои Осиё Ал-Наср дар бозии ҷавобӣ аз дастаи Ал-Айн шикаст хӯрд ва аз идомаи рақобатҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё маҳрум гардид. дар бозии аввал Ал-Наср бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрда буд ва дар бозии ҷавобӣ дар як рақобати сахту сангини 120 дақиқага дастаи шаҳри Риёз қариб буд боз ба шикаст мувоҷеҳ мешуд. аммо бо шарофати голи Роналдо дар дақиқаи 118 Ал-Наср ба марҳилаи силсилазарбаҳои пеналти рафт. дар ин марҳила се футболбози аз Аврупо омадаи Ал-Наср Брозович, Телес ва Атавио пеналтиҳоро задан натавонистанд ва Ал-Наср аз Лигаи Чемпионҳои Осиё берун шуд. дар охир мисле ки бар сари дастаи Ал-Наср борони нафрин борида бошад. ҳанӯз дар охири моҳи феврал онҳо бо дастаи аутсайдер Ал-Хазм мусовӣ карданд. аз Ал-Айн дар бозии аввал шикаст хӯрданд. дар майдони худ ҳатто аз Ал-Раед мағлуб шуданд. Роналдо аз ду бозӣ маҳрум гардид, вале дар ду бозии дигари иштироккардааш гол задан натавонист. шонси чемпион шуда дар чемпионати Арабистони Саудӣ фақат бо ҳисоби математикӣ боқӣ мондааст, ки инаш ҳам ягон бозӣ пас тамом мешавад. ё воқеан фазои бошгоҳ ноором аст, ё хайрашон кам аст. дар Корея Лингардмания рафта истодааст. гап сари Ҷесси Лингард меравад, ки як моҳ қабл пешниҳоди дастаҳои арабиро рад карду ба Сеули Корея рафт. акнун дар Сеул ё умуман дар Корея ин футболбоз гули сари сабад аст. шояд дар Манчестер ҳеҷ гоҳ ӯ чунин оғӯши гармро надида буд. мардум дар мағозаҳо пираҳани Ҷесси Лингардро дархост мекунанд ва аз миёни дастаҳои кореягӣ фурӯши пираҳани ин футболбоз ба таври рекордӣ пеш меравад. дирӯз дар бозии дебютии Лингард дар чемпионати Корея беш аз 50 000 мухлис ба майдон даромаданд, ки ин дар таърихи чемпионати ин кишвар рекорд ба ҳисоб меравад. ҳеҷ гоҳ дар бозиҳои чемпионати дохилӣ чунин шумори чиптаҳо ба фурӯш нарафта буд, навиштан расонаҳои хабарии кореягӣ. мегӯянд мухлисон 4 соат мунтазир шуданд то пираҳани Лингард муаррифӣ шавад ва онҳо аввалин харидорон бошанд. дар бозии аввал, ки дастаи Сеул бо Инчхон Юнайтед бозӣ доштак, на Лингард ва на каси дигар ба задани гол даст наёфту бозӣ бидуни кушодани ҳисоб ҷамъбаст гардид. бечора дар Манчестер рӯзи сиёҳ дошт. дар Камерун ахиран як рейди махсус таъсис дода шуд ва зимни ин рейд ҳоло тамоми ниҳодҳои футболии мамлакат барпой хестанду чандин нафарон пушти панҷараи зиндон рафтанд ва чандин касони дигар то абад аз футбол маҳрум шуданд. ана инро рейду инро ҷазои сахт мегӯянд. ҳама чи аз рӯи як нафар сар шуд. 3 моҳ пеш мунтахаби 17-солаҳои Камерун барои иштирок дар мусобиқаи ҷоми миллатҳои Африқо миёни 17-солаҳо Вилфрид Натан Дуалро даъват кард. албатта шакли зоҳирии ҳамин футболбоз мегӯяд ин одам 17-сола нест. баъдан акси ӯ дар шабакаҳои интернетӣ паҳн шуд ва мардум нисбати сину соли Вилфрид Натан шубҳа карданд ва ҳатто кор то ҷое расид, ки аз ҷониби Федератсияҳои футболии мамлакатҳои дигари африқоӣ мактубҳои расмӣ нисбати санҷиши дуюмбораи ҳуҷҷатҳои ин футболбоз ба Федератсияи футболи Камерун равон карданд. қаблан Федератсияи футболи Камерун иттилоъ дод, ки Вилфрид соли 2006 таваллуд шудааст, вале баъдан рейди махсус таъсис дода шуд ва беш аз 62 футболбози дастаҳои Камерунро то абад аз футбол маҳрум карданд. гап сари он аст, ки ин футболбозон дар шаҳодатномаи худ ба қаллобӣ даст зада сину солҳои худро паст карданд. ҳатто фосилаи сину соли баъзе бозингарон аз таваллуди воқеӣ ба 10 сол фарқият доштааст. дар миёни 62 футболбози аз футбол маҳрум шуда ҳамчунин исми Вилфрид Натан низ ҳаст, вале сину соли ӯ воқеии ӯ чун муаммои ҳоло ошкор нашудааст. фикр мекунам шояд ягон 50 сола бошад.
жозе мауриньоро дигар ба қатори мураббиҳои корношоян ворид карданд. шумо ба ин андеша розӣ ҳастед? гап сари он аст ки ҳоло дастаи рома дар чемпионати италия баъди рафтани жозе мисле ки аз нав эҳё гардид. ҳамаи оморҳо баъди омадани дероси баръакс шуд ва ҳоло гурукҳои рум аз мавқеи ҳаштум ба панҷум баромаданд. ҳатто шонс доранд ки ба минтақаи лигаи чемпионҳо бароянд. ана фарқият миёни як мураббии кӯҳнашуда ва як мураббии муосир. бубинед ки дар 11 бозии охир дастаи рома бо жозе мауриньо 4 маротиба ғалаба кардаасту 4 бозии дигарро бо шикаст паси сар кардааст ва дар 3 бозии дигар мусовӣ намудааст. ана акнун 11 бозии баргузор кардаи деросиро бинед ки чӣ натиҷа дорад. 7 ғалаба, 3 мусовӣ ва 1 маротиба шикаст. ба назар чунин мерасад ки рома бидуни жозе беҳтар аст. ана барои чӣ дигар ягон дастаи аврупоӣ намехоҳад бо мутахассиси португалӣ ҳамкорӣ намояд. акнун ба хабарҳои кӯтоҳ мегузарем. футбол дар MLS воқеан комедия аст. ин бозии дастаҳои Интер Майами ва Монреал аст ва ин футболбозест ки бояд ба дарвозаи холӣ гол занад. Kokoro is there to open the scoring. Kokoro, patient. Kokoro! What defending from Inter Miami to keep it scoreless. ана ин мухлисон як дастаи номаълуме ҳастанд ки шуморо ба рақс кардан водор месозанд. инҷо майдон як дастае аз дивизиони дуюми чемпионати Хорватия аст ки бояд футболбоз пеналти ба самар расонад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.